масуд турсунзода писари калонаи шоъри маъруф ва қаҳрамони тоҷикистон мирзо турсунзода субҳи 12 сентябри соли 2023 аз олам чашм пӯшид. солҳои охир масуд турсунзода аз бемории қанд ранҷ мекашид ва ҳамин беморӣ дар ниҳоят сабаби марги ӯ шудааст. дар вақташ дар соли 1977 маҳз сабаби марги падари шӯҳратёри ӯ низ бемории қанд шуда буд. масуд турсунзодаро рӯзи 12 сентябр дар оромгоҳи сари осиё шаҳри душанбе ба хок месупоранд. мирзо турсунзода 3 фарзанд, 2 писар ва 1 духтар дошт. писари хурдии ӯ парвиз турсунзода ки рештаи шарқшиносии донишгоҳи давлатии тоҷикистонро хатм карда ба ҳайси тарҷумон дар ироқ, сипас дар студияи дубляжи тоҷикфилм ва солҳои ахир дар ширкати вавилон кор карда буд, 2 сол пеш 31 июли соли 2021 вафот кард. масуд турсунзода ки ихтисосаш физика ва радиотехник буд, солҳо раҳбари коллеҷи техникии тоҷикистон буд ва солҳои ахир дар соҳаи алоқаи мобилӣ кор мекард. бо даргузашти ҳарду писари мирзо турсунзода аз фарзандони ӯ танҳо духтараш фирӯза турсунзода боқӣ монд. фирӯза турсунзода нахустин духтари тоҷик буд ки рештаи фалсафаи донишгоҳи давлатии Москавро хатм карда умри худро ба таҳқиқоти илмӣ бахшид ва соҳиби унвони номзади илмҳои фалсафа ва профессор шуд. мирзо турсунзода соли 1911 дар Қаратоғ ба дунё омада, соли 1977 дар Душанбе аз олам чашм пӯшид ва дар оромгоҳи Лучоб ба хок супорида шуд. мирзо турсунзода аз соли 1939 то дами маргаш дар тӯли 38 сол раиси иттифоқи нависандагони Тоҷикистон буд. ӯ соли 1961 унвони шоири халқии Тоҷикистон, соли 1967 унвони қаҳрамони меҳнати социалистиро ба даст оварда буд. соли 2001 пас аз маргаш ба устод Турсунзода унвони азама баланди кишвар, қаҳрамони Тоҷикистон дода шуд. аз мирзо Турсунзода чандин китобу шеър ва достонҳое чун ҳасани аробакаш, ҷони ширин, қиссаи Ҳиндустон, садои Осиё, арӯс аз Москав ба ёдгор мондааст.